кадом видеоро дидагиен ки авиакасара нишон додагиай ай берунаш сёмка кардагиай дар ҳоле ки гражданини киҷое набошӣ. Эхай ҳамин рекламара накунед, ҳеҷ гап нест ҳолмон. Ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷа. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод мебошед. Навори имрӯзаи мо оиди дар Федератсияи Россия иҷозатномаи иқомати муваққатӣ, яъне ки РВП бекор карда мешавад. Дар ҳамин маврид мо суҳбат мекунем ва дар идомаи барнома саволҳое ки равон кардагием ба саволотон ҷавоб мегардонем. Ва як чиз дигара хотиррасон мекунам ба ҳамаи шумо бародарони азиз, мо дар инстаграмам як контенти нав пеш гирифтагӣ ҳастем ки видеоҳои тарбиявӣ пешниҳод мегардонем. Бадроин дар инстаграми мо обуна бошен ва видеоҳои моро тамошо кунед, фикрҳоятонро дар комментария бинависонед. ҳазор раҳмат ба ҳама нафароне ки моро дуруст дарк мекунанд ва дастгиримон мекунанд. мавзӯи асосии мо оиди бекор кардани РВП дар Федератсияи Россия. Дар Федератсияи Россия додани иҷозатномаи истиқомати муваққатӣ, яъне ки РВП ба шаҳрвандони хориҷӣ метавонад бекор карда шавад. тарҳи дахлдорро кормандони вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия омода карданд. муаллифон пешниҳод доранд ки се режими будубош барои муҳоҷирон дар Русия муқаррар карда шавад. кӯтоҳмуддат на бештар аз 90 рӯз дар 1 сол, дарозмуддат бештар аз 90 рӯз дар 1 сол бидуни гирифтани иҷозат барои истиқомати доимӣ бе муҳлат. шаҳрвандони хориҷие ки иҷозатномаи иқомати муваққатӣ, яъне РВП доранд, метавонанд мақсадҳои будубошашонро дар кишвар бидуни убури марз иваз кунанд. طبق لایحه قانون در فدراسیای روسیه فهرستی دعوتکنندگان به انصاف هم شخصان واقعی و هم حقوقی پیدا شود. غیر از این در فدراسیای روسیه مهاجران مهنتی را به طریق نو تنظیم میکنند. وزارت کارهای داخلی پیشنهاد کرد که فعالیت شهروندان دیگر دولت‌ها با استفاده از فهرست کارگران خارجی و فهرست الکترونیک کارفرمایان نظارت کرده شوند. و اینچنین یادآور می‌شویم که ماه مارس سال 2020 پرزیدنت فدراسیای روسیه ولادیمیر پوتین اصلاحات قانونگذاری مهاجرت را تصدیق کرده بود. حکومت، وزارت کارهای داخلی، وزارت کارهای خارجی و وزارت عدلیه در یکجایگی با دستگاه پرزیدنت در اصلاح قوانین سهم می‌گیرند. یعنی تماشابینان عزیز عینی حال بکار کردگی نیستند ولی تصمیم گرفتند که اجازتنامه استقامت موقتی РВП را برای شهروندان خارجی بکار کنند و این طرح دخلدار را کارمندان وزارت کارهای داخلی فدراسیای روسیه محاکمه کرده‌اند. و اینچنین مؤلفانی که برای بکار کردن РВП پیشنهاد کردگی هستند، اینچنین یک پیشنهاد دیگر کردند که برای будубоши муҳоҷирон се режим кифоя ва басанда. се режим гуфтам мо ҳамуеро дар назар дорем ки дар аввали видео дар нусха мо ба шумо хондем, яъне ки барои муҳоҷирон дар Русия муқаррар карда шавад кӯтоҳмуддат на бештар аз 90 рӯз дар 1 сол ва дарозмуддаташ беш аз 90 рӯз дар 1 сол бидуни гирифтани иҷозат барои истиқомати доимӣ ва сеюмуш боша истиқомати доимӣ бемаҳдуд. муаллифон гуфтанд ки ҳамин се режим барои муҳоҷирон басанда аст ва РВП бекор карда мешавад рӯзҳои наздик аз тарафи طرح دخلدار کارمندان وزارت کارهای داخلی فدراسیای روسیه. با پیشنهاد همینها РВП بکار می شود و در جای РВП یگان چیز دیگر قبول میکنند یا یگان آسانی دیگر برای مهاجران پیدا میکنند یا کی نمیکنند عموما معلوم نیست. اگر یگان اخبارات دیگر دسترسی کردیم حتما ما شما پیشنهاد میگردونیم. عین حال ما همین قدر گفته میتونیم که РВП از بین میرود. نجمیدینوف نویسه: السلام علیکم برادر. او رو سوال دادم جواب دادی ولی درست نفهمیدم جواب تا. اگر که زنم راضی نباشه نشد جدا شوی در نظر دارم.
ҳамин чӣ хел мешава яке аз тарафҳо розӣ набошанд ҷудо мекунанд ё ки не. Як бори дигар фаҳмон узри зиёд ки нафаҳмидум. бародари азиз, мо дар видеои гузашта кӯшиш кардем ки фаҳмо бифаҳмонем, вале ту нафаҳмидай. гуфтем ки дар кодекси оилавии ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 22 омадагиай ба тариқи судӣ бекор кардани акди никоҳ дар сурати розӣ набудани зан ё ки мард барои бекор кардани никоҳ дар моддаи 22 махсус барои ана ҳамин омадагиай ки дар сурати розӣ набудани яке аз тарафҳо бо воситаи ҳалномаи судӣ акди никоҳ метавонад ки бекор карда шавад ва ҳолатҳое дорад ки бекор намекунанд. این حالتش همیه که مقصد اگر همسر شما حامله‌دار باشد تا تولد کردنش سود بکار نمیکنه عقد نکاح شما را و پس از تولد میتونه که شما عریضه پیشنهاد کنین برای بکار کردن عقد نکاح. و بعد در موضوعی که مثال یکی از طرف‌ها راضی نباشند، اگر که یکی از طرف‌ها راضی نباشند در حالی که سود مهلت آشتی‌شوی دادگی یا مهلت به انجام رسیدگی و یک طرف نمیخواهد که جدا شود، در این حالت سود مقرر نماید که زندگی من بعده یک جای زن و شوهر و نگاه داشتن عائله امکان ناپذیر است. در همین حالت میتونه که به روزگی یک طرف هم علاقه عقد نکاح بکار کنند. فاتح سفرов نویسه: سلام اکا، کدام авиакаса билет гирем арзон боша? کدامش ده که نروی 6600 сомон боло аз поён нест. اگر یگان کسای ارزان باشه سوید میدودین. ما نمیدونم کدام авиакасаها چند سومون بلیت میفروشند. ما در یک ویدیوم خوب فهماندگی بدم، یک فکری خدمت بیان کرده بدم. بسیاری از نفرها می نویسانند که بخیز ایجاد برای ایرپورت یا که авиакаса سیامکه که نرخ بلیت بپرس بگو. برادران عزیز، یک بار دیگه به همه شما آگاه میکنم، خاطر رسان میکنم که در جمهوری تاجیکستان همین طلباتی که شما میخواهین نمیشود. یعنی که مثال میگیریم، اگر من یک کارخانه دارم و در کارخانم آیین‌نامه خدمت دارم و یگان کس حق و حقوق نداره که وارد کارخانه ما شود و بنوار بگیره کارخانه مرا یا که مرا خدمت شخصا بنوار بگیره و این авиакаса را به مانند همیه ما حق ندارم که وارد авиакаса با камера бошам, корманди авиакаса ба навор бигирам ё ки даруни корхонаи вай. дар ҳоле ки агар ва ё иҷозат битиянд мешава ки ба навор бигирӣ ё ки қадшон ҳамсуҳбат бошад. ба ҳамин хотир ҳамин талаботи шумо иҷро намешава. дар комментариям нанависонед дига ки хебра нархи билетора пирс ё дигар чизҳо. кадом видеоира дидагиен ки авиакасара нишон додагиай ай берунаш сиёмка кардагиай ё ба ҷоаки сиёмка кардагиай. даруни авиакаса қатъи ягон коргари авиакаса ягон видео ман надидам ва ягон видеорам нестай. ба ҳамин хотир дар ин мавзӯъ нанависонед, хоҳиш мекунам бародаро, дуруст бифаҳмед ҳамин чиза. Авзалшод Тошев нависай: акама 17 сол дорам, метавонам ба Россия сафар кунам? метавонӣ, бале, лек ба воситаи даверност. Рухшона Ахмедова нависай: салом ака, агар гражданини Россия бошӣ ё ваксина карда бошӣ, тест супоридан дар кора ё ки не? аллакай ҳамин савол дам аз сеюм барномае ки хондаистам ва ҷавоб додаистам. дирӯзам да ҳамин савол ҷавоб дода будам, рӯзи гузаштарам ҷавоб додагӣ будам. мумкин шумо надида бошед. ба ҳамин хотир ай ҳаматон хоҳиш мекунам эҳтиромона навороро то охирша тамошо кунем, ба саволотон ҷавоб бигирем. дар ҳоле ки гражданини киҷое набошӣ, хоҳ ай Тоҷикистон, хоҳ ай Россия, хоҳ ай Хитой, ай киҷое ки набошӣ, ваксина дита карда бошӣ, албатта ки тест дар кор нест дигар. дар ҳоле ки як бор ваксина супоридагӣ бошӣ, тест гирифтани шумо ҳатмие, чунки ваксина гирифтан и ба як маротиба ҳеҷ кас халос намешавад. ду бор ё ки се бор ваксина мегирӣ, баъдан озод мешавӣ аз гирифтани маълумотномаи тиббӣ, яъне теста дар назар дорум. Нейман нависай: салом акаи Сорбон, ака адресҳои балницаҳое ки бояд тест гузарем, ай 10 числора мегуфтем. кадоме ки дар шаҳри Душанбе зиндагонӣ мекунад, тарафи масҷиди нав Диамед ҳастай. ҳамунҷо да мерен тест месупорем. Сорбон Шарипов нависай: эхай ҳамин рекламара накунед, ҳеҷ гап не. Сорбон, Трамп сахт рафтӣ, ростиш ҳамин дорво дурӯғай. ҳамном бародар, дар ҳоле ки истифода бурдагӣ нестӣ, фикр мекунам дар кор нест ҳамин гуна комментария нависондан. дурӯғай ростай, ира ҳар касе ки истифода мебарад баъдан худаш результатша мефаҳмад.
ва оиди реклама накардани мо бародар мо контракт дорем ва мо саркашӣ кардан наметонем ай рекламао ба ҳамин хотир маъқул набошад тамошо накунем. Ҷураева нависад: ассалом, аз Тоҷикистон ба Россия через Узбекистон рафта меша ё ки не? Албатта мумкин мешавад. Шаҳбоз Қурбонзода нависад: акама ҳамин рӯз пурсидам, моҳи августа 5500 сомон гуфт рейси прямой. Худоҷон ки ҳаматонам хеле ба нархи арзон билет биёвен ва киҷора пурсидӣ дар комментария бинависон, то ки дигарорам бихонанд браванд ҳамунҷа билет бигиранд. Яқубович нависад: салом алейкум ба ҳамагон. Сорбонҷон бародари Ютер аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон парида истодааст. Албатта бародари азиз, Ютер парвоз ба анҷом расонидааст. Алиҷон Тиҷей нависад: салом алейкум раднои Сорбон, ҳама видеота тамошо мекунем. Касе ки чизе мега аҳамият нате, нафорашон тамошо накунанд. ҳам тамошо мекунанд, ҳам тема гӯш накун ва ёра мо бо туем. Як савол: дар кӯдаки якнимсола шаҳодатномагирӣ чанд сум ва чанд сум штраф мекунанд? Амирам мегуфтен. интизорум. Раҳмат ба падарат, аллоҳ нигаҳбонат бошад. азо раҳмати калон барои суханҳои беҳтарин ва ман хушҳолам ки тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, бовар мекунед. азо раҳмат ба ҳаматон ва о касое ки моро суханҳои бад мегӯянд, дашно мекунанд, ора ба худованд меспорем. мо ягон кинаву ғараз нисбати ӯ шахсиятҳо надорем. бародари азиз, оиди барои кӯдаки якнимсола метриска гирифтан. баъд як гапа ман дар инҷа қайд кунам ки ҳар сол баъди соли нав, мисол аз моҳи январ шурӯъ карда, аз аввали сол тағйиротҳо ба ҳама чӣ ворид мешавад ва ҳама чиз нархи навош қиматтар мешавад. аз ҳамин соли 2021 шама намедонам ки чанд сомона дар бар мегирад метриска гирифтан ва штрафш кардан. соли гузашта $10 дар бар мегирифт ҷаримаш. ва рӯзҳои наздик кӯшиш мекунам ки ба ҳамунҷа рафта пурсон шавам. ябора ба фарзанди хидмам шаҳодатнома мегирам, ҳамунҷа ҳамаша аниқ мекунам, мефаҳмам ва дар барномаи оянда иншааллоҳ ки пешниҳод мекунам. соли гузашта $10 буд, мумкин ин сол қиматтар шудагӣ бошад ҷаримаш. Саидов нависад: ҳар як барномата нигоҳ мекунам, лайк мемонам, 4 комментария кардам, нахонди чӣ ба? узр бародар, агар нахонда бошам, нек фикр мекунам хондагиам то тамошо накардагӣ. Дилшод Абдуллоев нависад: салом алейкум, агар гражданини Россия бошид дар Тоҷикистон хизмати ҳарбӣ мебаранд ё не? Не, намебаранд. аз даъват ба хизмат озод мебошӣ. Тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем дар ҳаминҷа. ягон саволи дигар дошта бошед, агар дар комментария саволотона пешниҳод кунед ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.